ҳамон рӯзе ки ҳами бигем қазия ҷой дошт, қазияш мегем ба хотири оне ки одамои мо дарра вай мекунанд ку ба ҳамин чиз дода мешаванд, чӣ гап шудастам хел. мо ҳамҷо рафтем, мо ҳам райёсат ва ҳам бо супориши бевоситаи маҳкумоти иҷрои ҳукумати давлати вилоят, ҳам райёсат, ҳам директори маркази санитарияи эпидемиологии вилоят рӯзи Саиду Шиқати якҷоя мо рафтем аммо 24 нафаре ки дар беморхонаи сироятии шаҳри Кӯлоб бистарӣ буданд ва 24 нафаре ки новоста аз ҳамои ҳаво мо ба деҳаи Чаган рафтем. Буда дар беморхонаи рақамӣ 24 адади нафари дигар бо вуҷуда ҳам бистарӣ буданд. Дар маҷмӯъ 48 нафар. Чӣ қадр ки шумо аз изҳороти расмии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дарак ёфтем, изҳороти расмӣ буд. Ҳамаи ҳамон нафарое ки на ҳама истеъмол кардагиҳо, шумораи истеъмолкунандагон ба 650 нафар зиёд буданд. Вале ҳама хӯрока тайёр мекунанд, тақсим мекунанд ҳамада. Зиёдаи 150 нафар буд. Лекин дар ҳамагӣ 48 нафар баъзе нишонаҳои дилбеҳазурӣ, аз ҷумла қайкунӣ, каме ҳодисаи шикамров ҳам буд. Лекин новаста аз ин барои оне ки мардуми мо акнун боз ҳам ягон паника мегем ки вай мегем, аллакай байни ядигаришам ҳам мардуми еҳод чӣ қадар аллакай фикрҳои чизам кардан. Барои ҳамин мо ба таври фаврӣ вайро бистарӣ кардем. Ва барои чӣ бистарӣ кардем? Барои мушоҳида кардан аз ҳолати саломатии вайо. Боқимонда одаморо ҳам назорат кардем дар сатҳи гармонгоҳӣ. Ягон кас ягон нишонаи дигар вай накард, маълум накард. 48 нафаре ки буданд дар то бегоҳ аллакай то соати агар 10-11 тамоми нишонаҳо барҳам буданд. Ба ҳамзамон ҳамаи ҳам аз худи беморо, ҳам аз хӯроки тайёр карда шуда, аз мондагиҳои хӯрок, ҳамаи ҳамира гирифта ба тамоми ташхисгоҳҳое ки буд мо супоридем. ҳам ташхисгоҳи сатҳи вилоят, ҳам ҷумҳурӣ. Ва хушбахтона ягон ҳодисаи заҳролудшавӣ аз ягон заҳр мегӯем, заҳрхимикат мегӯем, ё ки ягон моддаҳои химиявие ки ба инсон зарар менасонад, ягон чиз намегӯем. ҳамзамон бо такрор мекунем ки ҳамаи ташхисҳоро барои микроб мегӯем, микроорганизмҳое ки касалиовар ҳастанд, барои вайам супурдагӣ диҳем. хушбахтона дар давоми тибқи меъёр 1 рӯз, 2 рӯз то 3 рӯза ҳамин чизҳоро ҷавобошо гирифта мешавад. Ягон ҳодисаи ғайричашмдош дарёфт накардем. Дуюм, шумо дуруст қайд кардем, дар сатҳи мутахассисои худмон дар сатҳи вилоят бисёр хуб ҳастанд. хушбахтона мутахассисои хуб дорем, ҳам сироятшиноси хуб дорем, ҳам токсикологам дорем, ҳам эпидемиологи хуб дорем. Бо роҳбарӣ бевоситаи директори маркази санитарияи эпидемиологӣ ҳам дар вилояти Хатлон, ҳам дар минтақаи Кӯлоб ҳарчанд мутахассиси сатҳи баланд ҳастанд. Лекин мо чӣ кор кардем? Мо гуфтем ки агар дар сатҳи худмон агар мо баррасӣ кунем, шояд баъд бо гуфти шумо ки саволҳо пайдо шаванд. Барои ҳам мо ба таври фаврӣ аз сатҳи ҷумҳурӣ мутахассисое ки мода дар коранд ҳамин соҳада ҳамаи моро аз сатҳи ҷумҳурӣ бо даъват кардем. Чунки мо яъне ки мақоми хулосабардоримона, мақоми гузоришмона, изҳоротмона каме мо ҳамун шаб худмонам изҳорот додем. Райёсат изҳорот дод ки ҷа ягон ҳодиса вай нестай. Барои ҳам мо сатҳи ҷумҳуриро вай кардем, даъват кардем, бо дастгирии муҳтарам вазир ҳамо фаврӣ омаданд ва вайо ҳам ташхисҳоро параллелна диданд. Ягон мушкилот, ягон чиз наёфтанд. Ва ҳамин хел изҳорот, охирон изҳорот ҳамин монд ки чӣ қадр шумо расонаиро дидед, ҳамин изҳороти расонаӣ шудагиро ки зиёдтар истеъмол кардани ҳамун равғани заҳр боқӣ мемонад. Яъне ки иро каси вай мекунад, тасаввур кунед ҳама шиштагиҳои мо агар аз лиҳози физиологӣ бигем ё ки тарафи масалан тиббиша бигем, ҳамин меъдаву рӯдаи мо ҳар хел ҳастанд. Мисол тасаввур кунед ки дар ҳамин хона ҳам як хӯрок тайёр мекунем, як хело камакак вай мешаванд, ё дилбеҳазурӣ мешавад, ё ягон чиз мешавад. ҳамин чизи муқаррарӣ буд. Бовар кунед агар кадом чизе набошад, бинед замони мо ҳама хел шудагӣ аст ки кадом дурӯғ гӯед, кадом чиза гӯед, як рӯз як рӯз ҳамон ошкор мешавад, паҳн мешавад. Барои қайҷида ягон мушкилӣ набуд. ҳамрӯз мо изҳорот додем ва худамонам чӣ қадр шумо дуруст қайд кардем, муҳтарам вазира вай роҳбарияти вазоратам вай кардем, илтимос кардем ки изҳороти расмии вазорат шавад, то ин ки нофаҳмӣ байни ҳамаи мо равад. Ва имрӯз кадоме ки таҳти назорат буданд то ҳозира мо ягон нишонаи беморӣ, ягон камбудӣ дар ҳамён надидаистем. Ташаккур.